ва як шиноси наздик монад духтарчааш зудрӯз дора. Мехостам ки барои духтараш як торт базум, тӯҳфа кунам аз ман тӯҳфа, ки видеои пештарае ки вақте ки торти Идриса карда будам сохранить нашид, чихама болоша ранг кардагим, чихама торта равномерно распределять кардам, сохранить ки нашуд. Мехостам ки ози аз сари ман ба шумо сёмка карда нишонтим ша. Бисквита дига мекунам рецептша камтарак. Бисквити ки ман дар рестораноти Идрис карда будам, вай бисквит бо сливочное масло буд ва ба сливочное масло камтарак вазнинтар мебиёяд. Бисквит камтар сахттаре, камтар вазнинтаре. Имрӯз мехостам ки бо растительное масло кунам. Крем ҳамон крем мемона ва ранги торт гулобӣ мешава, розовый қати сафед араваш. Дарунша коржшам як коржа мехоҳам ки ранги бисквит мона, ҳамихе зардина, ва як коржи дигашам ҳамихе гулоб кунам. Пряник заказ кардам аз ҳамон духтаре ки пряникои Идриса гирифтагӣ ҳастам. Ҳамин рӯз мо 10 соат 1 шаб ман ҳамаи корро тамом кардам. Аз пашти торт мешавам, то бегоҳа бояд тамом кунам ва бегоҳ омада мебарам. Ва ҳози сар мекунем аз ҳама аввал аз бисквит, баъд зефир, крем и болоша мечинем. Бисквити ман мешава 24 сантиметр. Хамире ки ман ҳозир мекунам и барои 2 бисквит. Барои 2 бисквит нестае, ҳамон як хамир мекунам, вале 2 тақсим мекунам. Мода дар кор мешава ҳозир 5 та тухм, ванилий сахар, разрыхлитель. Дар кор мешава 80 грамм шир, 60 грамм руган, растительное масло идаиҷа, 130 грамм шакар, 165 грамм орд, камтарак намак. Аз ҳама аввал ҷудо мекунем зардӣ ва сафедии тухма. Чашае ки сафедӣ мегирем бояд тоза боша ва бояд хушк боша. Худ шурӯъ карда ҷудо мекунем ки ягон зардӣ умуман наравад дар сафедӣ. Ма дар дуруни зардӣ андохтам руғана, андохтам шира ва ҳозир ба ҳазур мекунам. Ба сафедии тухма ҳозир меандозам камтарак намак, ва мекобам. Аввал меандозам ванилий сахар. Ванилий сахар мода дар кор мешава 8 грамм, дар дуруни пачка худаш 8 грамме. Ва разрыхлителям дар кор мешава 8 грамм, и пачка дора 16 грамм, ман нимша меандозам.
пока бисквитҳои ман пухта истанд, ман ҳозир мепазам бо як бисквити дига, вале ранги гулобкати. И бисквитам камтар дигар хел мебиёяд рецептша, ме бисквити тесттайёр. барои бисквит ман даркор мешавад 6 тухм, 200 грамм шакар ва 200 грамм орд. Ман инҷа 6 тухма андохтам, меандозам шакар, и бисквита ман форма шоколон гирифтам, вале хача кам андохтам, барои ман мебинам шояд ки намебуромша, бояд камтарак хунук шавад. ҳатман печоненда пишивая пленка ва дар холодильник бояд. Крем. Барои крем ман гирифтам 500 грамм сливки. аз сабаби ки коржум бисёранд ва мебинам шояд ҳози бо камтарак бисквит мекунам барои хона. Посмотрим. Аввал сливкиро взбивать мекунем. Сливки бояд хунук бошад.
Начиндам торта равонекам холодильник. Камтарак меиста қолапша мегира, баъд ҳамаи юра мекушома, як бор болоша покривать мекунам. Да видеои ки торти 35 крем наумад, креми болош, барои мегазӣ. Нишонтон метиҳам. Ман мегирам 250 грамм сливочное масло, творожный сыр. Да инҷа гирифтам як пачка Филадельфия, 3 пачка Альметте, ки на глас волейбол мебинам, ванильный сахар и шакари оддии 300 грамм.